Bismillah. Assalomu alaykum do'stlar aziz, xudovand xayrtun kiya. Подписчика aka бобоҷон 88 гӯш кунед баъди қад. Аки илтимос би YouTube ҷазрабоч бурмадаги ба бӯи ҷанг ҷанҷол як лайк комментарий хуб ба хотири худо ва ба хотири қори Муҳаммад Навасибир, яъне ки яке аз бародарони беҳтарин му яъне гака уҷи маълума ки да Сибира тай курка шудагиам тай майка мудам аскам. Мақсад аз ин ки бародаро ҳамин бародари мо ҳиҷомаи занаки, мардаки, боз ина ёд гирифтан гаймарит, яъне ки зардобе дар пешони ҷамъ мешава. Аз вай хоҳиш мекунам ҳамин каналиш навай илтимос каналиш 13000 буд гуфта будам чанд бор ҳар видеои чужо напарто хаки дӯстдори ислом бад ҳамин чизои исломӣ ҳарча мепарто ва ҳар ҷо қироати хелия ба гирифтан каналша ҷазработ кардам. Соҳиби YouTube иншааллоh кӯ дар YouTube мепардом шумо. Нигоҳ ки бародар азиз. Қори Муҳаммад Навасибир, шаҳри Навасибир, ҳиҷома, фитабочка, душ, массаж, тамоми намуди доруҳо ҳастанд. Каналш навай илтимос будре аз номи ҳам кадме подписатсия кард дар комментарий видеош навис ки ман ами силкаи видеоша дар таи видео закрепит мекунам. Айнуми бобоҷон бинависе хайр результат тия сағиро ё чӣ мегӯям. Я сихан худо. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ бародари азиз. Саломат бошед. Мақсад як YouTube канал доштем, кам видео мепардохтем. Амро мутаассифона удалит кардем. Ами Қори Муҳаммад Сибир буд. Оземура дар YouTube мезани, билохира мақсад нишонаш наметам. Хулосаи калом бародари азиз, подписчико акай бобоҷон ҳаматон бародарин, Аллоҳ шумо розӣ бошад. Бародари азиз, амира дар таи видеонавор мемонад. Як дастгирӣ кунем ба дар шаҳри Навасибир сои ки акай бобоҷон гуфтанд, иншаллоҳ ки ба қадри иститоат дар хизматем. Хай сихана бисёри бад намекунем ва аз 3 то 5 рӯза барои гаймарид касе ки меояд Навасибир мо гуфтем эълон кардем. Як ҷои намоз, як оби замзам, як тасбеҳ, як мисвок. Яъне 4 ташик, 5 ташик ҳамин қачиз барош падарка карда мешавад. Хонобод сарбаланд бошед. Хуб бародаро илтимос дастгирӣ кунед видеоро. Видео чиста борем. Ҳамун номрои ахириш 50 ҳамая? 86 50. 86 50 номрош ҳамия мардими Навасибир, Красноярск, ҳамуса бире ина пешониё за уҷа хилик бисёр задагиай. Бире ин ҳамҷа гаймари, паймари, ҳиҷома, пиҷома, массаж, пассаж то бикуна. Худованд нигаҳдор, баракат хуш омадӣ. Сафар дора. Ё саросима қабдим ҳамҷа шунидем я видео кардем. Маълуме ки аз Сибир омадаги. Аллоҳ хайр кунад тия. Раҳмат барои дастгирӣ. Ассалому алайкум. На гуфтиш дар 200,000 ёд гирифта. Дар 200,000 ёд гирифта. Дар 200,000. Ма 400,000 ёд гирифта дар 200,000. Охо ҳамин 400,000 гуфтум, хай гуфт положение. Сума дод ё надод бай? Надод асули. Ин ҳамин мардум, агар ҳамин сума марда канадод видеош мекунем. О. Лечени гаймар.